8 октябр президенти Федератсияи Русия муҳтарам Владимир Путин бо сафари давлатӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф оварданд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба нишони эҳтироми баланд меҳмони олимақомро гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. ба хотири ташрифи давлатии меҳмони олиқадр майдони фурудгоҳи байналмилалии Душанбе бо парчамҳои давлатии ду кишвар, аксҳои сарони давлатҳои Тоҷикистону Русия ва шиорҳои тараннумгари дӯстии мардумони ду кишвар оро ёфта буд. барои истиқбол роҳрави сурх густурда шуда афсарони горди фахрӣ аз ду тарафи роҳрав саф орустанд. зимни суҳбати кӯтоҳи баргузоршуда сарони ду давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Владимир Путин доир ба барномаи сафари давлатии президенти Федератсияи Русия ба Тоҷикистон, иштирок дар ҳамоиши Осиёи Марказӣ Русия ва ҷаласаи шӯрои сарони кишварҳои иштирокдори Иттиҳоди давлатҳои мустақил табодули назар намуданд. ёдовар бояд шуд ки 9 октябр сафари давлатии президенти Федератсияи Русия муҳтарам Владимир Путин ба Тоҷикистон идома ёфта, нимаи дуюми рӯз ҳамоиши Осиёи Марказӣ Русия баргузор мешавад. ҷаласаи шӯрои сарони кишварҳои иштирокдори Иттиҳоди давлатҳои мустақил рӯзи 10 октябр доир хоҳад шуд.